Ассалому алейкум бардори азиз, рӯзи ҳамагитон ба хайр бошад. Иншоалло ҳама каса хуб ҳастед, саломат ҳастед, саломатии худтон хуб ай. Хуб бардори азиз, шагидесен дода нархҳои телефонро иваз кардиса, значит нархи бисёри телефонро иваз шудагиан, баъзеашон 500 рубл қимат, 1000 рубл арзон шудагиш, баъзеаш қимат шудан, баъзеаш арзон шудан, вобаста ба модел. ва баъзе мисол телефонҳо уже ака 1000 рубл, 2000 рубл арзон шудаги телефон ҳаст. Мисол A34, A24, A54 арзон шудан уже. Redmi ҳастанд арзон шудаги. Накушо бардори азиз, рақамо барои заказ кардани телефон дар рӯи экран, агар заказ кардан хоҳед, магазин омадан хоҳед. Магазин мо дар шаҳри Москва, метро Бутырская, торговый центр Зелёный. Бемол магазин мебиёед ва магазин аввақт телефонҳо налиш шуда ҳастанд. Адресои мо мебиёед ва ҳар рӯза кор мекунем. Адресои мо шаҳри Москва, метро Бутырская. Ҳама телефон налиш шуда ҳастанд, бемол омадан то мумкин аст. Ҳозир худо хоҳад як ба як бо дар давоми видео мебинем ки нархҳои телефон чӣ хешдагар. Ина ман якам барои шумо шинос кардан биром, биёед як дақиқа нигоҳ кунем бардори азиз. Ин инҷа бошад телефонҳои Samsung ҳастанд. Ина бардори азиз нигоҳ кунем. Samsung-ҳои A14 12990 рубл 12 ҳастанд, 14500 A128, A15 15000 рубл, A2 плюс ҳаста 5000 рубл, инҷа A24 16000 рубл 16990 рубл сар мешавад, A34 22500 рубл, A54 28500 не, ин нархош иваз бояд кунад. A27500 сар мешавад, ин нархои ино иваз кард. Ва инҷа бошад телефонҳои Redmi Note 12 14500 рубл, телефонҳои Redmi 12 12000 рубл, анеш бошад 12500 рубл, 15000 рубл, 14 ишай биги охи. Иваз ин ишай наоборот. Ина нархи бардорон нигоҳ кунед 14990 рубл, 14500 рубл шудаги бардор азиз. Ва инҷа бошад телефонҳои ин Realme, ин 15000 рублан, 16000 рублан, 15000 рубли шудаги уже 1000 рубл арзон шудан. Tecno Camon бардор арзон шуд, мисол 15500 рубл, 14000 рубл шуд. Баъд ин Tecno Spark Go ҳастан 7500 рубл, 8500 рубл 128, 9000 рубл, 10 Tecno Spark 10 ҳастай бардори азиз, 10500 рубл. 20S ҳастай 9500 памяти 128 гигабайт телефон, беноҳоят телефони нағз даст. Ва Neo 3 ҳастай бардори азиз, нархи буд 13000 рубл, 11500 рубл шид. Ва 8 14500 рубл, 13000 рубл шид. Ҷа Infinix ҳастан бардори азиз, бо Infinix 9500 рубл сар меша, ям хи меравад дал шид. Ва бардори азиз, агар ки телефон заказ кардан хоҳед, чикор кунам барои чика? Агар гап намезанам. Ин бардор агар ки телефон заказ кардан хоҳед, рақамо дар рӯи экран бемол муроҷиат кардан то мумкин аст. Магазин ҳама рӯза кор мекунад, соати 10 сар то соати 10 бегара. Рӯзои ҷумъа ки омаден, албатта чихо ва сикло падарка. Ва иҷа албатта чихо десен, авиакасан фаъолият хича бурдестай. Ва авиакасан барои заказ кардани билето, ин рақамо дар рӯи экран то 925 371 0388. Ва ин тараф доша албатта мошинҳо, тримеро ҳастанд, чихо ки мебинед, тримерои обични барои мӯйсаргирӣ, не барои кантовкаи риш ва иҷа боша чанамуд тримеро. Ва ин тараф доша мошинҳои профессионални барои мӯйсаргирӣ. Ва бемол метавонед ки WhatsApp да нависен ва сураташонро мо шумода равонтон мекунем, маъқули дилихтон метавонед заказ кунед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон дорем. Бемол марҳамат муроҷиат кардан то мумкин аст.